салому алайкум бародаро. Бародаро, имрӯз як хостем як видеои нав сёмка кунем. Видео дар темаи моҳигирӣ. Хай ҳозир як усули моҳигириро ба шумо нишон медиҳем. Иншоалло ки ба шумо маъқул мешавад. Дар ҷои даркорӣ бирасем, бо видеоро давом медиҳем. Бародаро, ин бародармон як моҳигири моҳир аст. Мардум моҳира ба нав удучкаву туру ба электроудучкаву дига чӣ биқапанд, и ба даст меқапад. Барои амиқа амира гирифта омадем ки мебинем. бародаро, ҷои даркорида қариб расидем. Як чира бугум бародаро ки и моҳигирӣ дар Дарёи ВАХШ аст. Ами ове ки дидестен Дарёи ВАХШ шохов мешавад. Вақте об баланд мешавад, дар ҳами об моҳӣ медрояд. чига пайвон моҳӣ аст. бародаро, ҷои даркорида расидем. хуб, инам чиқадр ки дидестен, мо дар лаби дарё қарор дорем. Дарёи ВАХШ аст. Вақте об баланд мешавад, ана ин тараф шохов аст. Дар ҳаминҷо моҳӣ медрояд. баъд ҷое ки ҳамун шохов дар дарё хуш мешавад, ҳамунҷара туркати маҳкам мекунем, рахша ки моҳиё гирехта раванд. баъд ба даст меқапем. хай агар ба даст ҳам натонем, дар ҳамун тур рус кадаги шакл мегирем. хуб, ин ҳаминҷо бародаро дидестен Дарёи ВАХШ. хай минтақаи ноҳияи ҷиликулай. хуб, вақте дарё баланд мешавад, ина ин тараф, ина шоховда об меравад. моҳиам баъд ҳаминҷа меравад. баъд вақте ки мисол об паст шидан гирифт, вақте бо дарё об паст шидан гирифт, об ақиб мегарда. баъд моҳиё аз тарафи ису бо тарафи дарё ҳаракат мекунад. барои ҳамқа ҳамин ҷое ки дарё қати ҳами шохов чӣ шидага пайваст шидага, ҳаминҷора маҳкам мекунем ба тур. баъд ба даст чӣ мекунад, мисол агар ба дастам қапида натонем, баъд дар тур рус мекунад, баъд дар тур мезанад, баъд мегирем. хай тамошо кунед охири видеоро. бародаро, корбормона сар кардем. дар ҳаминҷа тура хов мекунем. хай тақдир монда боша ягон моҳӣ рус мекунад, набоша моҳиёра фонари кати мекоҳем сур када меқапем. хуб, бародаро, ина тура хов када шидем. уна амрам карочи тараф дарасид. чӣ гапай? хуб, ба фикрам як моҳӣ қапид. хуб, биги биёша. дар аввали кор бародаро якта моҳӣ хай насиб монда буда қапдем. карочи номи моҳӣ чи аст? карочи ба русӣ леш меган, тоҷикиш ки намедонам чӣ меган инамуд моҳира. чапотия чи аст? хулоса инамуд моҳӣ. хай ҳозир ҷидат мекунем камтар об паст шава. баъд шикора ба даст сар мекунем. Зоз кафам ки нагреза. Опа. Да тур рус кадаг буд. Хая балос ки чикаем ки нагреза. Опа.
якум бора ки моҳиро ба даст мехапем. Чанчи мешава айна бидагида. خب برادرای اینایی برادر ما با دست ماهی میقطع جامجا کوفته سن نمیدونم ماهیگیری ماهی رایده کام بخوای علفه بین بخوای علفه خب هست چی؟ ساز نگریزن خب خراش این اینجا پرتو нормальный меша ахар на бо ба фикрам ки да тури хов кадаги ман бо як моҳи дига за кубин задай ас опа меша парто опа бо якта дига хуб да халта мендозем чанта шид хамеша хуб бо як моҳи дига бародаро қабидем партоша опа ҳай созай меша якум моҳаки дар ҳаёт боам хел моҳигирибон барор мефтайда катиди як бало када як моҳи ба даст катидем хоб бародаро имрӯзашта хай вақти абедам шид якчанд моҳӣ гирифтем ку ҳисоб мекунем чанд кай имрӯзашта ба фикрам ки басар хай бо оянда иншолло видеоро хуб мекунем имрӯзашта насиб монда ҳамин қабуда кубрес чанта чантай як 26 дона моҳӣ қабидем насиб монда ҳамин хел буда хай мумкин оянда бо иншолло видеоро хуб кунем хай якум видеомуна ки дар ҳамин мавзӯай якташ калонтар буда меарза ки бирён када бихӯрӣ хай ҳамаш меарза оянда бо видеоро хубтар мекунем бародаро лайка фаромӯш накунем подписаться фикртона дар комментария бинависен иншолло мо фикри шуморо ба назар мегирем оянда дар чӣ мавзӯъ видео кунем лайк камонем бародаро подписаться кунем фикртона дар комментария бинависен иншолло оянда видеора дар мавзӯи ҳамихел ҳархела дар мавзӯи ҷолиб тайёр мекунем барои шумо нишон метем хуб бародаро имрӯз хулоса чанд ха моҳӣ насиб монда буд гирифтем хай моҳигирӣ як кайфият дорад ки моҳиам нагирӣ асабот ором меша бисёри одамо барои моҳӣ бигирему биқапем мурда бихӯрем не барои ҳамин асабошон ором кардан
лави дарё меоянд ба ҳамин моҳигирӣ машғул мешаванд. хай агар видео маъқул шуда бошад она лайка бичиқен, комментарияда фикртона бинависен, бо видеои беҳтарина оянда мекунем. хай дар паноҳи худо бошем.